Ассалому алайкум. Арӯссозӣ тинҷӣ, саломатиё нағзай, хонагиё тинҷай, ҳама нағзай. Рости гап дар Инстаграм ҳами хел хушрӯ будӣ, ҳами хел хушрӯ будӣ, ай пеш уха хушрӯрам нести, хай меша. Дига созе тинҷӣ. Не, ҳоли мара гуфтан ҳама гапота гавзам, ба гила арӯса бите. Яке гила мегира, дига наметия гуфтан барои ҳавай. Гул шумо, булбул шумо, ин гил муносиби шумо. Гила гуфтан шумо дӯсти. Моши берда рақси бозӣ ҳама хирсандия. Бо як духи гирифтам 3 литра. 3 литра мумкин бо як иқа дигам дуриш дошта боша. Барои вай шумо гирифтам махсус муборак шавад. Ин чӣ хеле духие? Духи барои кайк канам. Дихлафос. Ошава. Гулад аз сарат монад, ман ягон ҷо намерам. Чӣ хел намери? А намехел намерам. Мери, чӣ хел намери? Намерам. Мери? Намери? Иҷа тида одамо бесоҳиба ма 50-60 ҳазор расход кардагиам иҷада. Мери, фаҳмиди мара? Ба ман чӣ? Намерам, гуфтам намерам. Намери? Ҳол ме ма отама гав занам намерафта. Бо и хиёлиш ки мо бесоҳибем ида. Ота? Эй! Ота! Вай арӯс гуфтесай ки ман намерам қати шумо. Чӣ хел намерам? Арӯсо задӣ ту? Ҷанг кардӣ? Химчақато дидӣ? Не, ту арӯсо дигӣ ягон чӣ гуфтагӣ ки намерам. Не, не, ҳечи нагуфтам. Ин духира падаркаш кардам, мега и хели, у хели, ман намерам гуфтесай. Чиро падарка кардӣ? Духира. Е беақл, е бесавод, и духи нест. Ира айдури ҳамун стременто гирифтӣ. И пена бурои дай тереза, е беақл, и не ай духи. И ота бара худат бифаҳмон ша, зиндагии моро ҳами вайрон кард. Бара худат бифаҳмон арӯс. Не, не, ман ягон ҷо пагон ҷо намерам. Худат мери мефаҳмонӣ. О биё, ҳами хеле боша, ман ҳами як қар мекунам, боз зан намегирам. Бия 15 сол дига мегардам. Не, шарманда моно ку бачам. Э, асам. Во алейкум ассалом. Тинҷай домод? Тинҷи тағои камтарак дуртар бистегам. Ҳа, вале ман пеши мо расидум ки. О, омади тағои. Ҳа, тинҷай ку мана ку бифаҳмон ку чӣ гапа хашмо. Тинҷай акаҷон камтар нофаҳмӣ шуда. Ҳамин арӯс мега ки мо намерам. Ҳаморо бирен як хушро бифаҳмонед тағои. Рости гап мо хеле радход кардем, айри дур омадем. О, гуфтесай намерам, арӯс гуфтесай. Салом алейкум, чӣ гапа язна? Чӣ мега думод намегирам чӣ? Не, ман мегирам, ман бешухӣ мегирам. Арӯс, арӯс мада маъқул, ман дар Инстаграм бая дидам, интернет шинос маъқул. Рости гап аммо арӯс гуфтесай ки намерам. О, не, бифаҳмонӣ бачи, ман чизе бигем мегирам. Хай чӣ намекуна арӯсай какам нос кардага. Бра, ман худам гап зесам, бра. Гап мезанӣ? О, бра, ту кори худат кун. Нигоҳ кун меҳмонора, нигоҳ кун, уҷа хушро нигоҳ кун, ягон проблема нашавад. Арӯс нос кесай ба фикр, не? Не, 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 рости гап арӯс нос накардесай. Арӯс на самом деле намерам мегам. На самом деле меган намерам. Не, не, кума я бибинам. Кади ту ки киҷо мерава охи, и афта бибин. Андома бибин. Чӣ гапай бачам? И домод мега ки арӯс намерава хатим? Охир дадаҷон рост мега, ман намеравам. О, барои чӣ намерава? Тинҷа ё хиту мара ку бифаҳмон. Ман беочам зиндагӣ кардан наметонам. Барои ҳамин намерам. Э бачам, охир ту ҳамара тах кардем, ҳамара оварда оварда дар охир ту сари отата хам кардани. Охир дадаҷон гуфтам ку ман беочам зиндагӣ кардан наметонам. Барои ҳамин намерам. Беочат наметонӣ? Не. И хел ки боша бачам, очатам қатид бабар. Сади ҷон. Лабай. Охи аэропорт расидем, ту кай мада билет мегирӣ? Бе билет куҷо мерама? Э, отаҷон, ман барвақт билети туро гирифтам. Кай гирифтӣ? Қадам ба қадам қати маи ку. О, ина. Ай авиакассаи Шаҳноза. Чӣ хеле? Ин ҳамин 5 дақиқада билети тайёр мекунам. Нумеракҳои азизи ма, агар барои шумоам билети самолёт дар кор бошад, ман ҳама ватсапи авиакассаи Шаҳнозада занг бизанем, дар 5 минут соҳиби билет мешавем. Рафтем бачам. Хуш омаде ака, хуш омаде, хуш омаде. Марҳамат, пакетон. Бовар кунӣ ака, магазинда гап нест. Аслда гап нест. Бо биёе, а? Раҳмат ака. Биёе, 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 хуш омаде. Майлиш, ягон камбудӣ боша бахшиш. Акаҷон 100%. Бовар ки либосуда гап нест. Аслда гап нест. Майлиш, майлиш, майлиш. Раис? Лабай. Чӣ хеле раис, ҳисоб китоб нағз? Меша, меша, меша. Бовар кунӣ ҳами муштариё мо бисёре ки. Аммо гуфте ку касуну буруку спортивка. 380 сум буд, нависе 350 додем рафт. Ака ай магазини асл бо камтар скидка кардем, я 20 сомон, 30 сомон амихе кардеси. Дилшодҷон, наз кардӣ, наз кардӣ. Бисёр хуб кардӣ. Ман ҳозир ин кора Мемонам, ту ҳамин касаба меистӣ. Ман аз паи тӯй. Э, муборак шава, фаҳмидем ки духтартонро шавҳар додед. Раҳмат, раҳмат, раҳмат. Муборак шава. Раҳмат. Баъд хуб, баъд аз анбор спартивкоя бурор, вай тарафта овез. Хуб, хуб, ҳозир ҳамаро гап мезанам. Ман мерам ҳозир як бор ошпаза мебинам, баъд Ҳасани Камола диданам дар кор, оши наҳора Ҳасани Камол мехонад. Саломат бошед. Раис акад, бахшиша чи пурсиданӣ ма. Ҳамин шумо духтартонро шавҳар доде, кида доде? Бахшишда ака. Ҳамин Абдуҳамиди худо кассир. Кассир? Ман мерам, ман хо. Ҳамин кассири худмон? Абдуҳамидҷон кассири худамон ба, е? О, чӣ хел шумо вақти кор дад, вай дузай мегуфте, кам-кам айвай шубо мекарде, мегуфте вақти кор да вай нигоҳ кун. Чӣ хел шумо дилтон шид вайта духтартонро доде? Охир вай дуздай, ман медонам, ҳама медонам. Ай мағоза медуздад. Ана акнун духтари манда мебарад. 2.15 1.30 додар. Э, омад, омад, омад. Омад, омад. Бобоҷони ма, чӣ шумо? Тенҷе. Наз ҳастед? Бобоҷони ма сос. Як Саломатӣ сос, коро хуб. Исфандиёрҷон нест ҳами худа? Бале, бале, акай. Бале, бале. Саломат бош. Ё тон кадом гуфтем як хабар гирам. Шинохтем? Қариб, қариб. Ой, писари аки Ғайраталӣ, шофёр. Исфандиёр рай. Худша шофёр мегӯяд, ҳеҷ неки мошин гирад ку писари ҳава. Ба чашм мегирад. Ду рӯз пеш аз хизмат омад. Қандотазан муборак боша. Раҳмат, бобоҷон. Ман пеш шумо маслиҳатгирӣ омада будам. Хуб, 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 хуб. Ҷомаи ба маслиҳат мегӯянд, кӯтаҳ чӣ? Намеояд. Боракалло. Бояд зан бигирам. Падару модар маслиҳат бояд зан. Мардак бояд зан гирад. Офарин. Муборак шава. Саломат бошед, саломат бошед. Ҳамин мехоҳам аз шумо маслиҳат гирам ки ҳамин барои зан гирифтан духтари хушрӯра гирифтан дар кори духтари безебар. Ин масъалада танҳо Мирган ба муроҷиат мекунӣ? Бобин, бобин. Бобоҷон, шумо кани. Хушрӯш хуб аю, якумш ки ёфтанаш мушкил ай. Ана баъд дуюмш ки ҳамин хушрӯи бадшам моли кас дя. Ина. Буромада меравад дя, хоҳӣ нахоҳӣ буромада меравад. Не, ҳамин ота доча ягон ҷо озхонӣ рафтагӣ? Охи? Кида? Хони ки охи духтари Абдусаттор? Абдусаттори вай қассоб? Бале, бале. Духтари вай акун... Ана духтари ҳамун чӣ хел ай? Хушрӯ ё безеб? Духтари Абдусаттор... Вай саб сифеди хушрӯ ай. Бениҳоят хушрӯ буд. Ман барои хушрӯӣ хушрӯ. Ин хел боша намеша. Буромада мерава, худат зиқ мешӣ. Кӯдако қати мемонида худат. Вай хушрӯш гуфт ку буромада мерава. Ва шумо гуфтанӣ ма духтари безеб гирим буромада намерава? Мерава. Духтари безебам меравад, лекин жалко неда.